агар шумо хонаи арзон кофтеста бошед, пас ин видеоро то охира тамошо кунед. духонагаи фурӯшӣ дар сеюм ошшонаи бинои навастройкаи тайёр бо таъмири нав ва замонавӣ бо нархи ҳамагӣ 490 000 сомонӣ. хона срочна фавран фурӯхта мешавад. худтон медонед ки рӯз ба рӯз нархи хонаҳо боло рафтест. барои ҳамин ин варианта ин фурсати беҳтаринро айдаст натиҳед. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар гардиши Ленинград ноҳияи Рудакида ҷойгир мебошад. аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯшимон дар маъна ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аҳамияти чӣ қадар подъезди бино зебо замонавӣ. дар бино ду талифт аст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хонаам мефаҳмонем. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона. ду хонага бо масоҳати умумии 44 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 18 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, баъд аз таъмир дар ин хона оли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидори ҳамин хона мешавад. дар назди бино ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. як чанд метр меравед, аллакай мактаб, садик, коллеҷи тиббӣ, масҷид, бозорчаҳо бо транспортам умуман мушкилӣ нест. хулас варианти беҳтарин. нархи хона 490 000 сомонӣ. боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, агар шумоям хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расом мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.